ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. квартираҳои кредитам ҳастад ки аз шаҳри Душанбе ки қарз дода мешаванд. дӯстон, видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корем. Дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дорем, метавонед ки дар номерои имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видео оянда реклама мегузорем. курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконат дошта бошед, видеонавори моро дар имо WhatsAppтон поделиса кунед. хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. хонаҳои арзонам ҳастай рафтем. якум квартираи фурӯшӣ. якум квартираи фурӯшӣ ҳаст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ қарор дорад. хоб як хонага квартира ҳаст ки дар 4 ошона қарор дорад, 35 квадрати метр. агар ки хоҳед тақсим карда дутагаш мекунен. об свер дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамаш қоида аст. агар ремонти беҳтарини замонавӣ кардаган, навастрой карда. дӯстони азиз, балконам дорад, лисенсияи тоза аст ки фақат медора зиндагӣ мекунед, ҳуҷҷатош ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. дӯстони азиз, кадоми харидори аниқ бошад. рақамошон дар поини видео ҳаст. кадомтон агар харидори аниқ бошад, метавонед ки дигар маълумоти 100% ай худашон гирен. шумо метавонед ки агар хонаи фурӯш дошта бошед, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дорен, дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед. мо дар видео оянда дӯстони азиз реклама мемонем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ ҳаст дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар ҷамоати Хилолӣ гуфтагӣ аст, яъне ки деҳаи Хилолӣ мешавад. дӯстони азиз, хоб 8 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст. якта калидор дорад, якта дигар кули 20 тонага об дорад. дӯстони азиз, гирди хона маҳкам аст. як чанд намуд дарахтони мевадиҳанда ва ангурам дорад ки барои зиндагӣ кардан хона 100%. дӯстони азиз, фақат медорем зиндагӣ мекунед, бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. яктага аловхона ва беруна ошхона баняшам ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқ бошад, аз пеш биёяд, савдо мекунем. рақамошон дар поини видео ҳаст. кадомтон агар аим территория хона дар кор бошад, метавонед ки рафта бинен ва савдо кунед. марҳамат. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. сеюм замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар кӯчаи Номон, Розиқ 35 гуфтагӣ аст. хеле маълумот. хоб 2 сотиқ замин дорад ки замини холӣ аст ки уже стройкаша сар кардеян, яъне ки ғишт пӯша овардиян. дар инҷа об свет дорад дӯстони азиз, ҷош ҷои нағз об светаш бепроблема аст. одамо уже зиндагӣ кардеян. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомонӣ ки 2 сотиқ замина хоҳен хона мекунед ё ягон чиз дигар. кадоми харидори аниқа гуфтага бо арзонам мекунем, гуфтага ай 60 000 сомонӣ. рақамошон дар поини видео ҳаст. метавонед дигар маълумоти пораша аз худашон гирен. шумо агарам хали замини фурӯшӣ ё ки хона, квартира, мошин дошта бошед барои реклама, метавонед ки дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед. мо дар видео оянда реклама мемонем. лайкотон намонед, чӣ хона ки дар кора дар комментария нависед, мо албатта мемонем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. чорум квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, рӯпарӯи театри ҷавонон, яъне ки наздики, яъне ки рӯпарӯи саддики Лола мешавад. кадоме ки медонад, хоб духонага квартира аст дар якум ошона қарор дорад, 33 квадрати метр. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, кондитсионер, термикс ҳамаш ҳаст ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки дар якум ошона қарор дорад. хона беҳтари ремонт кардагӣ аст, фақат медорем зиндагӣ мекунед. маълумотиш росига бисёр хай. кадомтон агар бо ягон маълумоти дар кор бошад, аз худашон мепурсед. фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқ бошад. рақамошон дар поини видео аст дӯстони азиз. метавонед ки дигар маълумотша гирен. ҷош ҷои нағзай, дар наздикиш ҳама чӣ ҳаст. лайкотон намонед, чӣ хона ки дар кор шава мо мемонем ва видеонавори моро поделиса кунед то охираш тамошо кунед. квартираҳои кредитам ҳаст. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ.
панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ленинский район мешавад. дар ҳамин территорияи районош аст ки кадом маҳалла нагуфтен узри зиёд аз худашон мепурсен. хоб 6 сотиқ замин дорад ки дар хона кардаги тайёра якта калидори калон дорад ки даруни хонаҳо беҳади бад калон мега калон аст дӯстони азиз. хоб об свет дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамом ҳамаш отделни ҳастай дар берунам бо аловхона, ҳамин хел чизо, ошхонаи берунӣ, ҳамин хел чизо доранд. гирди хона полни худ маҳкам астай, дарахтони мевадиҳанда дорад, боғ дорад дӯстони азиз ва чойлоби ангур дорад гуфтаги соҳибшон. хона бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки фақат медорад зиндагӣ мекунӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки бо савдои хубам мешавад. кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем гуфтаге ки дар тирезаҳош бо пластики аст дӯстони азиз. марҳамат, рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гиред. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшӣ аст ки дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши корвон дӯстони азиз. якхонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад, 36 квадрати метри, обсве дорад, ремонтуш нокарда, яъне коробка аст ки падъабой тайёр карда метиҳам гуфтагия. дар инҷа ҷош нағза мега, яъне ки ҳама чиз ҳаст дар наздикиш. хона бо кредит дода мешавад дӯстони азиз. дигар вариантоша ба телефон мефаҳмам гуфтагия. ба мошин ҳам алиш мешавад. кадомтон агар кредит ки мегирем бо мошин алиш мекунен, рақамошон дар поёни видео ҳастай, маълумоти бештарша мегирем. агар кадоме ки бо сум мехара гуфтааст, қати абой тайёр карда бо нархи 110 000 сомонӣ метиҳам гуфтагия. рақамошон ҳастай, метавонед ки дигар маълумоти пораша гирен аз худашон. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Дигар мешавад. дар гузаргоҳи Каратҳо гуфтаги аст дӯстони азиз, яъне ки Чорбоғ, кӯчаи Салим Раҳим гуфтаги маълумот дӯстони азиз. хоб обшим 2 сотиқ замина ки 3 дар хона кардаги тайёра, якта калидор дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамом, ҳамин хел чизо дар дарунош ҳастай. обсвотиш беправило аст ки гирди хона маҳкам астай. хона бо семенблока ғишти пухтакати ҳамин хел кати тайёр карда шудааст ки ҷош ҷои нағза мега. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бо кадоми харидора аз пеш савдо мешавад ва вариантҳои алишӣ ҳам дорад ки ба ягон чиз кати ё ки квартира ки хона катам алиш мекардиянд. хай аниқтар маълумотша дӯстони азиз аз худашон гирен. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирен. лайкотон намонед чӣ хона ки ба шумо дар кора дар комментариё нависен. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз квартираи кредит дода мешавад ки то 1 сола. хоб якхонага квартира аст ки дар 3 ошона қарор дорад, 32 квадрати метре, обсве дар инҷа ҳастай, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамаш проектош мешавад ки айни ҳол сохтмони ҳамин дом идома дорад дӯстони азиз, яъне ки доми 6 этажа астай ки бо кредит то 1 сола метиҳантона, не ки пешпардохт 60%ша мегиранд через натайрус, 40%ша то 1 сола срок дорем ки баъд тиен. хонара под абой тайёр карда метиҳам барои шумо, яъне ки канализатсия, мактаб, ҳама чи дар наздикиш ҳастай. кадоме ки бо пул мехарад гуфтага наличи 115 000 сомон бо под абой тайёр карда метиҳам, фақат абойша хитон мезанем дӯстони азиз. агар ягон маълумот ба шумо фаҳмо набошад, рақамошон дар поёни видео аст. ҳамин ака чандта квартира дорад ки бо через натайрус ба шумо кредит метиҳанд. метавонед ки занг занед ва маълумоти 100%ша аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. наҳум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар шаҳраки Левакан, яъне ки Сарбанд мешавад, деҳаи Нурафшон дӯстони азиз. хоб 10 сотиқ замин дорад ки дар хона кардаги тайёра, якта калидор, якта ошхона, ҳамон дар даруни хона ҳастай ки падвалам дорад. дарахтони навниҳоли мевагӣ шондаги ҳастай ва гирдчам маҳкам астай ки обсвечам ҳастай, ремонт кардаги ҳастай. мега ки хай ҳамин қас суратча равон кардиам барои реклама дӯстони азиз. дигар маълумотша хитон мегирен. фурӯхта бошад бо нархи 250 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар наздикиш.
мактаб, ҳамин хел чизо ҷамоат, ҳамин хел чизо мағоза ҳастае. Рақамошон дар поини видео маълумоти 100% аз худашон гирен марама. мегзарем ба даҳам квартираи фурӯшӣ. даҳам квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар кӯчаи Кайҳонавардон. Дӯстони азиз, кадоме ки намедонад, пеши литсеи туркӣ мешуд, яъне ки наздикгоҳи бозор. хоб духонага квартира ҳастае ки дар 4 ошона қарор дорад, 49 квадрати метре. обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, ҳамаш қоидави ҳастае ки термис, кондитсионер, ҳама хел чизои ашёҳое ки зиндагида дар кора бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад, ки ремонти беҳтарин кардагӣ ҳастае. Дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳама хел чизо ҳамаш ҳастае. ҷош ҷои нағзе, кадоме ки медонад фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ, ки бо савдои хубам мешавад, кадоме харидори аниқ бошад. марҳамат, рақамошон дар поини видео ҳастае. метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, шумо метавонед ки ҳамхали квартираи фурӯш дошта бошед, агар ёки хона ёки замин, дар номерои имо ватсап роҳ дар видеои оянда реклама мемонед. мегзарем ба 11ам хонаи фурӯшӣ. 11ам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. кадом маҳаллаша нагуфтиянд, узи резот аз худашон мепурсен. хоб 7 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор дорад. хона бо семенблок тайёр карда шудааст, ки ремонтуш хай миёнаҳай трезаҳои пластикӣ пеш шуда долон дорад, яъне ки пеш шуда веран кардагӣ ҳастае, ки фундаментуш баландаи падвалам дорад ва чанд намуд дарахтони мевадиҳанда ва ангурам дорад. дӯстони азиз, ки ошхона, ҳоҷатхонаи аделни ҳам дорад, обшам ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад, кадоми харидори аниқ бошад. рақамошон дар поини видео ҳастае. метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. кадометон агар дар канали мо обуна нашуда бошед, обуна шуда ва лайкотон намонед. чӣ хонае ки дар кора дар комментари нависед, мо мемонем. мегзарем ба 12ам хонаи фурӯшӣ. 12ам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар кадом ҷамоат ёки маҳаллаша нагуфтиянд, узи резот, ки ин аз мо вобаста нестае, вобаста аз одаме ки фурӯшанда мода ҳамиқа маълумот пешниҳод кардаги ҳастанд. хоб 8 сотиқ замин ҳастае, ки 4 дар хона кардагӣ тайёр ҳастае, якта калидор, якта ҳаммом дар дарони хона ҳастае, ки хона фақат дарунашо рангу борш мондага мегаҳад соҳибшон. айни ҳол дар инҷа ҳеҷ кас зиндагӣ накардааст. баня, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастае, ки гирди хона полни худ маҳкамае. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. дар пеши хона вариантҳои алишия ҳам ҳастае. кадоме ки харидори аниқ бошад, дӯста занг занад, ман дигар маълумотша худмон мефаҳмонем. гуфтага дӯстони азиз, рақамошон дар поини видео ҳастае. занг занед ва маълумоти 100% аз худашон гирем. мегзарем ба 13ам хонаи фурӯшӣ. 13ам хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Навда, қарор дорад дар деҳаи Батош гуфтагӣ ҳастае. ҳама хел маълумот. хоб 8 сотиқ замине, ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, якта айвон ва якта ҳаммомшам ҳастае, ки дар берунам ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам ҳастае, ки гирди хона полни худ маҳкам ҳастае. ремонтуш миёна ҳастае. дӯстони азиз, падвалам дорад, падвали калон ҳастае. дарахтони меваҳдиҳанда, чойлоби ангур, обсвет бе проблема ҳастае. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поини видео ҳастае. кадометон агар харидори аниқ бошед, метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, шумо агар ҳамхали хонаи фурӯшӣ ёки квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама дошта бошед, барои фурӯш, дар номерои имо ватсап роҳ кунед. дӯстон, мо дар видеои оянда реклама мемонем. ин буд 13 та хонаҳои фурӯши мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.